вақте ки нав ба балоғат мисол мерасӣ 18-19-20 сола баъзан амалҳое мекунӣ, мисол ҳаққи ягон касро мехӯрӣ ё ба ягон кас зулм кардаӣ, моли ягон касро дуздидаӣ ва бисёриҳош аз ёд меравад устод баъди солҳо. Мақсад то вақте то ҷое ки ман шунидам устод, то ҳамон одамро агар наёбӣ, молашро барнагардонӣ, инро Аллоҳ намебахшад, то агар ҳамон одам набахшад. Оё ҳамин ӯ одамҳо дигар нестанд, ёфтани онҳо ҳам намешавад. ҳаминҳоро устод чӣ хел гардонӣ? агар ҳуқуқи ино масъалаҳои ҳуқуқи одамӣ мегӯяд. ҳуқуқи одамӣ аз гуноҳҳое ки шумо ҳаққи одамиро поймол карда бошед 4 шарт дорад. тавба аслан 3 шарт дорад. бозистодан аз ҳамон гуноҳ, пушаймон шудан ба гузашта, қасд кардан ки дар оянда ҳамин гуноҳа намекунед. ҳамин 3 шарт. тавбатон дарҳол қабул мешавад агар ҳамин 3 шарт иҷро шуд. ҳамаш бо дил мешавад. пушаймонӣ ба гузашта бо дил. азм ки дар оянда ҳамин гуноҳа намекунед, бо қалби нишон, бо дил. ва ҳамин гуноҳа айни ҳол тарк мекунед. ин хел не ки сигарет кашидаравон аз сигарет тавба кунед ё арақ нӯштаравон аз арақ тавба кунед. на, ҳамон корро тарк мекунед. тарк мекунед, ба гузашта пушаймон мешед, дар оянда азм мекунед. яъне 100% ният мекунед ки ҳамин амала гаштаю баргашта иҷро намекунам. гуноҳатон дар ҷош бахшида мешавад. лекин агар ҳамин дар ҳаққи одамӣ бошад 4 шарт аст. чорумин шарташ ҳаққи ҳамон одамиро баргардондан. ғайбат кардед, хабаркашӣ кардед, ӯ ба зиндон афтид, масалан ӯ 10 сол зиндон шиш, зану бачаҳош чӣ азобое кашидан, худаш дар зиндон чӣ азоб кашид ба сабаби хабаркашии шумо. ина бахшида шуданаш хеле мушкил аст. ин 1 сум 2 сум не ки як соф кунед. бисёр ҳолотатон вазбин аст дар ин ҳолат. яъне ҳаққи махлуқот вазнин аст. рӯзи қиёмат даъво мекунад, дар ин дунё даъво мекунад. даъво накунадам ӯ ҳақдор аст. шумо ҳуқуқи як бандаи Аллоҳро поймол кардед. хулоса ин ба қадри гуноҳ, ба қадри зулму ба қадри поймол карданатон нигоҳ карда мешавад. чӣ қадар гуноҳ кардед, ҳаққашро хӯрдед, обрӯяшро резонидед, чӣ гуна ба яъне ки зарари худ, зулми худро расонидед, ба қадраш ҷазо дорад. лекин он одамҳо ёфт нашаванд ва онҳоро пайдо карда нашавад, надонед, дар ин ҳолат тақрибан яъне ҳамун зарарҳои расонидаро ҳисоб мекунед. тақрибан фалон қадар ман ба ӯ зарар расонидагӣ ҳастам мегӯеду, ҳамин қадар ё зиёдтар аз ин мол мебароред. аз номи ҳамунҳо агар мол дуздида бошед, яъне молан зарар расонда бошед, аз нигоҳи мол, пул зарар расонда бошед, аз ин ҷиҳат ҳамин қадар пула хайр мекунед. аз номи онҳо аллоҳ таоло аз қавли шумо бохабар аст. мемонед ки аллоҳ ҳамун бандаҳоро ман зулм карда будам, ин мол садақа аз номи ҳамунҳо. ин молро сабзон, рӯзи қиёмат савобаша ту ба онҳо де. ва рӯзи қиёмат онҳо мебиёнд ки аллоҳ таоло ин мукофот ба фалон амалат, ин мукофот ба фалон амалат, ин мукофотҳо ҳам ба ту. мегӯ барои чӣ? мегӯяд як вақти фалони ба ту зулм карда буд, ҳаққи туро поймол карда буд, аз номи ту садақа карда буд. ин ҳамон мукофотҳо гуфта аллоҳ таоло ба он одам медиҳаду он одам аз шумо розӣ мекунад. ҳамин хел агар он ҳуқуқи маънавӣ бошад, масалан ғайбат бошад, обрӯша резонда бошед, молаша не, дар ин ҳолат дар ҳамун маҷлисҳое ки ғайбат кардеду обрӯша резонидед, туҳмат кардед, ҳақорат кардед, дашном додед, айнан дар ҳамун маҷлисҳо, яъне ҳамон одама ба некӣ ёд мекунед, сифатҳои некаша мегӯеду аз гуфтагиҳотон мегӯед ки ман дар онҷо дар ҳаққаш зулм кардам, нодуруст дар ҳаққаш туҳмат кардам, дар ҳаққаш суханҳои қабеҳ гуфтам. гуфта дар ҳамон маҷлисҳо номаша гирифта зикр мекунед, агар ғайбат бошад. ба ҳар ҳол ҳамин хел ё дуо мекунед дар ҳаққи онҳое ки шумо ҳуқуқи онҳоро поймол карда. ё аллоҳ, онҳое ки ҳуқуқашро ман поймол кардам, гуноҳҳои онҳоро мағфират кун, онҳоро барои рост ҳидоят кун, ба сабаби зулме ки кардам онҳоро муваффақ кун, хушбахтиро барояшон насиби рӯзӣ гардон. масалан ҳамин хел дуоҳо мекунед то ҳамон замоне ки гумон кунед ки дар ҳақиқат онҳоро мукофотонида додед, ба ивази зулматон мукофот додед. аллоҳу таъала аълам.